дуруди худо дӯстони азиз, инак мегузарем, чун ҳар ҳафта чихе ки ваъда карда будам ки пахши мустақимро рӯзи душанбе ва рӯзи ҷумъа мегузаронем. аз соати 8 то соати 9 гирифтам, хеле успеҳ кунам гуфта давида омадам. телефон ҳам гирон кардам бародарон. марҳамат метавонед ки шурӯъ кунед ба зангзанӣ, чӣ тариқи ватсап бошад, чӣ тариқи телефонӣ бошад. рақамҳоро шумо мебинед, занг мезанед. фақат занг занед бародарон, нанавишед ва чӣ гудог равон накунед. касоне ки мехоҳед занг занед, худо хоҳад ягон ним соат 40 минут дар хидмати дӯстон мешавем. ягон саволҳои дигар ки монд, рӯзи ҷумъа боз ҳаракат мекунам ки ним соат ё 1 соат тариқи пахши мустақим ба суолҳои ҳуқуқии шумо ҷавоб диҳам. шумо ҳатто метавонед ки падилитса кунед, то ки дигароям дароянд занг зананд ё ки дигароям дароям мисол суолҳои худро пешниҳод кунанд. ман фикр мекунам камтарак, албатта вақти Тоҷикистон дер шуд, лекин бо вақти Москав бисёри дӯстоне ки аз худи Русия занг мезананд, бо онҳо қулайтар аст. қонунҳои нав, бисёриҳо ба ман суол доданд ки акад қонун баромадааст ки агар дар муддати 2 моҳ мо чӣ накунем, аннулировать мешавад. дар муддати 2 моҳ патент кунему трудовой договор кунем, аннулировать мешавад. ин қонун аз вақташ буд бародарон, ин қонун аз вақташ буд. алло, салом алейкум ака Бахтур. ва алейкум ассалом. ду савол доштам бародар. боша. бароям ВНЖ гирифтан, барои ВНЖ гирифтан ҳами аввал срок дошт, ё 3 сол буд ё 5 сол буд. ҳозир мегӯянд ки бесрок шудагиае. аз соли 1 ноябри соли 2019 бесрок шудагиаст. агар ман ВНЖ дошта бошам, фақат оила метавона ВНЖ гирад, падару модармо метавона гиранд? кӯдакотон метавонад, кӯдакои ноболиғатон метавонад. баъд падару модаратон, оилатон наметавонад. кӯдакон ки гирифтан, бо тариқи кӯдако бо оилатон мегирад. сразу оилан гирифта наметавонад? Не, ба оилатон наметавонад. саволи дигар, саволам хай нест. гуфтем бародар мо хона гирифтанем, мешавад ки ягон юристот на ё ки ягон бароям документошон намефаҳмам. дигар на ягонта юрист монду, на ягонта чизи дигар монд. ҳамин як ман мондам, ҳамин сари қоқи ман монд. мисол он чизе ки хона мегиред, хубтару беҳтараш ҳамун юристое ки именно ҳамин тариқи хона кати заниматся мекунанд, аз онҳо пурсед, беҳтар аст. просто хеле ҳар кас бори нест, юристое ки ҳамин не, ва просто равед пурсед, ҳамун консултатсияи пулакӣ баравед, равед пурсед, бисёр хубтар аст. ман барои чӣ ки хонаҳо кати ман он қадар заниматся қариб ки вообще кардагӣ нестам, ва ё плюсу минуси худашро дорад. майли, худо бистон кун. алло, ва алейкум ассалом. хеле ака шумо соз. ташаккур. ака ами нашоти амо отам гуфта будам, амо отам 15 мода меомада, баъд амо хона матрискаша мебинанд дар чизи закшш. амо рӯзи таваллудш нест, фақат сол шай тамом рӯзи таваллудш моҳш. хеле нависондагӣ нест. дар матрискаш рӯзи таваллудш нависондагӣ нест. рӯзи таваллудаша бо хат менависанд, бо рақам не. ба ҳазур бинед ҳаст. ба ҳазур бинед. барое ки не ҳамонҷа дидан, ҳамо хати менависанд, ака хати менависанд. советский союза хати менависанд. ҳозирам хати менависанд.
خدم در همه جون باید اکو می اومده نه بینید 15 ماه باید دادارم وای کارای دیده شد اکو مالش باشه بینید میگه نیست مایل اکا جون رحمت الو السلام علیکم. و علیکم السلام. اگه وقتا لبای همین نبود خب دیگه فهمه همین پاسپورت گم کردیم تریپسکی و میگراسیونه کنی یادم بیتنشی فرش میبود کو همین چیزا گم شد اما حاضر چکار کردن نمیدونیم. میره داوید یک زایبلینی منویسید همون گم شدگی کتی اقلا کپیاش باشد داوید کرده رفته چی میکنید خلاص یک تا نام میکنید زایبلینی میمونم رابطی دیم بیام گفت وای نامعقول کرده است خیلی رابطی دین وای دین ندارد وای رابطی دین میرید میگیرد депортация میکنه یگان نقشه میکشن просто روید نویسید شب است سحر است فرق نداره любое время رفته مینویسید میلیسا داری میلیسا همه وقت باز است. اگر بعد که زیان نفسی سپرافکت دیگر پاسپورتش نکنیم یگان خیلی پرابلم نمیشه دارم نه هیچی نمیشه داخل در اونجا سپرافکت اون در بعض هست همه چیز هست که شما در حقیقت گم کردگی هستید شما همه چیز واسطنوید کرده میتونید خوبترش پاسپورت واسطنوید کنید دیگرش نو بود هم پاسپورت که واسطنوید که کردید پاسپورت با پاسپورتی نو میرید پیچه زده میتونتونه و تا پاسپورتتون پیچه میزنن که وید نجات لیست داده شد. یک پشتان فیلم دام کجا؟ ماله از اون طرف کشید برادر زنگ زده ایستادم. ماله خب. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. تشکر. اکا مسئله شنیدم که در یه جا همین 12 تا 15 یانوار گفتن روزی قبول کوتا همین چخیلی یک مصلحت میدادین. برادر جان مسکو هر اولی سال قبول کوتا دارد هر اولی ماه تا است. برای همین داکومنت سپردن چیزا به ما لازمه که هم داکومنت ها رو مقصد جمع کنیم رویم همونجا سپریم. و اونجا با داکومنت بسیار در کار نمیشود. همونجا رجیستراسیا میگراسیون که وای بعد پاسپورت. تمام اصلا با موندگیشون خودشون پر میکنن تمام خودتون گرفته پر میکنید. در همون FMS ها کاغذش در روید MMC صخره و زنید خودش در همون رازدلو میوبید. از MMC همون سایت FMS بله بله اما با یک چیزی که پرسه مالی ما حاضر گفتن که بعد از من 2022 زکان ممکنه اون نبرد یا برآمده یا نبرآمده رجیستراسیا اتمنی شده که فهمیدم مهم گپ روز رجیستراسیا اتمنی شدگی میدونید و کدام معنی گفتن رجیستراسیا وقتش هم بود پیش از سال 2015 همین قانون بود با همین قانون نو کردن با رجیستراسیا میکنی گفته با گشته گرفتن گفتن که همون رجیستراسیا میکنی تو جای زیستت عوض نکنی اگر همون رجیستراسیا که کردی буду бошти ту тибқи патенти ту мешад яъне ки ту регистратсия карди мисолан дар ҳамин кӯчаи мисол московская дом 20 квартира 54 регистратсия карди регистратсияи 3 моҳа карди дигар ту регистратсия барои продлит кардани регистратсия ту метавонӣ ки пули патента супурӣ 1 моҳ супурӣ уже автоматики 1 моҳ дароз мешавад 10 моҳ супурӣ 10 моҳ дароз мешавад дигар инҷа ҳоҷат ба рафта пасенико дода бо аз нав регистратсия кардан нест. اما همین پراسروش که اگر رجیستراسیا شود برای پرادلین پتنت اگون آینده وای نمیکنند وقتی مثلا سروکی پتنت نزدیک آمده باشد و تمام شد و تو پرادلین و اگر روی سخت رود نگاه کنید پرادلینی شما گفته ایستونه شما خودتون با قانون کهنه با گذشته رفته قانون نه شما پولی پتنت سپردگی تمام اوجه سوپر رجیستراسیا همین یک سال بعد ایست میکنه یک سال بعد ایست میکنه نه شما رجیستراسیاتون گرفتید سروکش امروز تمام میشد همین روز پتنت شما تا 20 ماه آینده سپردگی значит همون تا 20 آینده هم بود وای میکند دراز کرده میشود значит پرادل این قانون تصدیق شده است تمام وجود شد تصدیق شد برآمد همش این قانون نه این پریکازی MVD значит روی پریکاز ما میتونیم دارش پرادل نکنیم رجیستراسیا ریسو به رجیستراسیا کردیم بله از روی پتنت کنیم شما بله مالا خب رحمت کلون هم نفانش کنیم افتان زور امان خب یک کوشش کنید که برادرو فقط نقلش نکنید فقط همین سوال تیب جوابش گیرید. الو سلام
алейкум. Ва алейкум ассалом. Бахтиёр хуб сӯзи саломатӣ хуб. Бахтовар, ташаккур. Ака савол дорем суда. Бошад. Ака мақсад бура иштироф кардам 5000. Хай. Короче рафтем суд накардем 5 минут дер кардем. Ами чама запрет галдага ё не? Бародар, иштироф кардан ки ти маънои онро надорад ки шумо сразу запрет меғалтед. Не, бояд запрет мешидем, рафтем суд 2 минут дер кардем. Дар суд гаштем. Шумо иштирофи чӣ кардан? Шумо видваренӣ кардан? Иштироф бо видварени 3 сола кардам. Видварени ягон вақт 3 сола намешавад. Худтонро фиреб накунед, ба капи ҳар кас дода нашавед. Видварени фақат 5 сола мешавад. Видварени плюс иштироф мешавад. Иштирофи видварени 5000 то 7000. Видварени 5 сола мешавад. 5 сол 10 сол видварени карда метавонанд. ин як 5 рӯз ба шумо вақт дода мешавад ки хоки Русияро тарк кунед, вагарна дуюм бора ки видварени кардан, видваренатон аллакай 10 сол ҳисоб мешавад, ба тариқи спецприёмни хона шумо рамон мекунанд. Ака савол дига ишкал بدم آخر ما وقتی کام برای خوندگی هم فکر خودم آخر به همین قرار سود میتونم که مثلا ما برام مثلا هم چیکار مثلا باش طرف هم بیشتر عادل ما رایم عادل مثلا اشتراف نه خونه رو کنم запрет بزنم نگاه کن запрет البته исполнительные органы метонанд ки спокойно гиранд ин приказ буд ҳоле ин приказа истифода набурдан да МВД ҳам хеле чи привилегия додагӣ ҳастанд ки мисол метавонад ки бе ягон ҳичи шумоя видваренӣ кунад, худашонам хеле гуфти ҳамин тоҷикҳо виселка кунанд шумоя. Барои ҳамин ин қонун буд, ин қонуни нав қабул кардагӣ буданд, ҳам видваренӣ карда метавонанд, ҳам запрет монда метавонанд. Ака мен мақсад мо чиқа каме аниқ немча кишинам дар телефон фуридагам зоба чизи чи мохраз запрет ҳастем не шумо суд карда бошед, нигоҳ кунед, суд карда бошед, агар шумо равед ҳамон нигоҳ хорошо хе успех карде накарде шумо як қоғази суда мегиред, постановление суда гӯе ки тия тамом постановление суда гиред халос. хайҷа бачаҳо баъд бародарай бояд савол бишан бошад. Салом ака. Алейкум ассалом. Да чӣ пурсам акаҷон? Бошад. Анҷа як ҷан омадаги акаҷон со я паспортчо алиш кадаги буд. Я бор омад патен када натонист. Хай. Рафтаку патена супорид полча гирифтану намешава гуфта. Хулоса номта алиш кади гуфтан. Рафт Тоҷикистон мақсад хеле гашт бо омад на бо гузашт омаду мо бо регистрация кардем шанав. Амира супорем ё ки насупорем. Дабор накарданаш. нигоҳ кунед бародар, агар ҳамун номи кӯҳнаш кушода шуда бошад ҳозир, шумо метавонед ки феминистки муроҷиат кардед, шумо як корточка додаган аз Тоҷикистон ки ному фамилияи шумо иваз карда шуд, ҳамон иваз кардагия мебаред, метед, ному фамилиятона дар баъзаам иваз мекунад, баъд мегиред месупоред, халос. ин хе атак наравам, бефоида расхонда. Бефоида раст. Ва ё пула гирифтам мегирам, фарқ надорад. шумо давонам пул тед ман мегирам. боша акаҷон азор ама. Бале хоб. Як савол дига, ҳама як савол дига мекардам. Салом алейкум акаҷон. Ва алейкум ассалом. ҳами як савол доштем одаме ки вай дорад мисоли гап дар роз истодаги ҳами аэропорта мебурад ҳам ё намебурад? Роз дар куҷо? Карелия рафта будем, ҳами бачаҳо мо дахай ӯ вақт карантин буд, мигратсион десте ман нагуфтам ки куҷо рафте. Ман мегӯям ки розка дар куҷо зада будам. Дар Россия ё дар Тоҷикистон? Россияда любой ҷода мебурояд. мебурад? Да, Тоҷикистонам дар роста вақте ки метиҳанд, вақте ки соглашение СНГ ҳаст, байни давлатҳои СНГ ҳам розк метиҳанд. ҳамхелин доранд дар Тоҷикистон ҳам задагӣ бошанд. Мисоли гап дар Россия усубестад дар Тоҷикистон ҳам бошад, агар розки СНГ партон мебиёяд, амҷа меқапанд, тона мебаранд маҳкам мекунанд. Агар дар кор бошед мебаранд, дар кор набошед 6 моҳ 1 сол мешинед, бо саратон метиҳанд мегардед. Не, я бор қапидам бурдан гуфтан ки киҷоида мисол гап патент кардагӣ ту бояд ҳамунҷа буравӣ, ҳалномаша ҳамунҷа бояд бакини. Ама нарафтам.
ва агар фальшиви документати бошад 10,000 шумо штраф кардагиан равед гиред 10,000 супуред барои следователя нишон тед ҳамон ки шумо ариза нависед ки чӣ гирад розыск снимат кунад. 10,000 штраф мегирад. Не ки вай штраф нагуфтам, вай мегӯяд ки фақат биё ҳамуҷа биё мегӯяд тамом. ва ягон кори серьёзне набудааст. Агар розыска мебуданд, агар кори серьёзне набуд мигратсиони меқапидам. авсо акун бародарҷон телефона кушед, ман як занги дига қабул кунам. алло салому алайкум. ва алайкум ассалом. ташаккур. хоб ҳами падарам ба аснавани акам гражданин каданияй хишона фамилияи мара нидаона вақти ма загран паспорт майнол алиш кардам гуфтан ки уҷа дига бобизода шай ма бобиевай мегӯян ки уҷа бобизода меша зода меша дига фамилияи ев зода мешава ай мара зода кардам. агар отам паспорта бигира ай отам бобиевай мисол якам ҳеҷ гап не нигоҳ кун да бародар ва дар метрикаи шумо омодагие ки ҳамин бобиев падари шумост. шумо бобозода мешавед модарзода мешавед фарқ надорад. фамилия гирифтан мегиред. на самом деле на ки агар чизига ка бахши зиёд вақта намегирам патент 1 сола срок бучава 1 сола агар граница переписка нокарда ту метуни бо дал шифра далит кунӣ. бародари азиз ҳозир акун бояд ки пересикат карда биёед. ҳоли дига намешава мақсад ҳоли дига ягон қонуни дига ҳам нагуфтанд ки чӣ кунад гуфтад. ҳазор раҳмати калон агар официально кор кунед агар фадатай сад мекунад корхонато меред алиш мекунед тамом. через корхона метуни ипехати агар вай доша ту давида дор спокойно. тамом ҳазор раҳмат акаҷон худо нигҳбон. худоҳофиз ман. алло лаба бародарҷон ягон ҷои хуб баромада гап занед ки бисёр овозотон хеле безеб омода истода. гап занед кани бародар як савол буд ами як бародари мо 4 бор паспорт алиш карда биай ахирон бародар ягон ҷои хуб буромада гап занед ки на шик мешед. алло салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. мораҷоа чӣ мехоҳем бифаҳмед? боша ҳамин як тавобача ма регистрация карда дар патент падавад кай вақти рафта патент получат кунӣ регистрацияш дар база набуда 3 моҳ вақт доштаиса ҳамин чӣ карда ҳамун регистратсие ки кардагиам баъза ба монад мешавад намонад агар дига наметавонад чӣ кор карда. ҳамун регистрация толка дар база подключат кунад подключат мекунед базада мешавад. ҳамун регистрация точкаш нав бумонанд дар база нишонта мешавад. ақаллан як ҳафта монанд ақаллан ҳамун ноинсофа гӯя як ҳафта монанд ҳам сари метадада ҳамуна гире ба гӯ ки як мон гашта гир ман патента мегирам гашта биги гӯя авсу зор раҳмати худо мале худоҳофизтон кунад. не ки бечораи пасреникоя ноношон канда шуд бурида мешавад имрӯз пагоҳ аллакай шу. алло салому алейкум. ва алайкум ассалом. акаҷон мери як савол доштем. боша бародар гап занед тез гап занед вай мардум жидан дорад. мо ака дар тоҷикистон зан дорум 3 та гуллак дӯхтам омадам дар иҷозат кардам паспорт гирифтам метавонам ки дар заявление гирифтан навистанда фарзандова навистагӣ набуда метавонам ҳозир ба аснавани худам фарзандаи тоҷикӣ набудем паспорт гирем ба ҳазур гиред тонед мешавад не ки зантона нанависед да не фақат фарзандора фарад мешавад рискована бародар аз 99% 1% отказ мекунад 99% адобри мекунад аз рӯи практика ман гуфта истодам. барои ҳамин чӣ кунед хайр таваккал ба худо кунед ҳеҷ гап нест
اگر مثلا پاسپورت مرا انولیرovat کنه бо очам про гражданин край метро бо абра нагирам паспортش. بله. سلامت باش رحمت دو خدا استان. الو. الو سلام علیکم. و علیکم السلام. سلامتی خوب کی بخیر. تشکر. برادر این پیش از سال نو رجیستر ما یک 8 موندگی بود رو کرد. بعد من رفته پتنت سپوریدم اگه بعد از دهم چیکو بسکرا میگراسیونی کار میکنم میگراسیونی موجه یک وقت پرابلم نمیشه در وقتی کلوچات کنی. خوبترش همین که یک رجیستراسی دیگه میکردید و میرفتید بعد میگرفته. رجیستراسی نو کده نکنم. بله. دیگر آدرس باشه یا هوای آدرس. فرق نداره. فرق نداره دا؟ همون گلامی که رجیستراسی که شما سپرده این یگاه هوایی نیست رجیستراسی 3 ماه هست. چی؟ رجیستراسی 3 ماه که دیسه بچه ها زن ممی. خواهی؟ این یگاه غیر قانونی ها؟ همه وقت 3 ماه میکردن چند ماه میکردن که دیگه؟ بشکرم 1 ماه بکن. 1 ماه خیلی نبود. خیلی نبود نه. نباشه دوباره من 3 ماه رجیستراسی که در ها یگاه پرابلم نمیشه دا؟ Не, иншаллах. Наборочка. Некий якон гап занадагар гует ки я проживал здесь, сейчас переехал сюда. Тамом, ҳазор ҳама дар паноҳи худованд. Маънаш, хайр. Хуб, гамеш. илтимос бародару хоҳарони азиз нанависед, занг занед, занг. Ман навиштанои шумо ҷавоб дода наметавонам. لابای. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. راکای بختیوار چی پرسم؟ همین ما اجازت هست یک سوال که مکنم؟ باشد. اکا جان همین ما را 3 سال پیش در فیمیز زپریت کرده بودن. به صد به هیچی. همین ویزه را مخم کاغذ رو داده بودن. 3 ساله؟ 3 ساله. من نرفتم. دادرم همین رفت دید اونجا هوی. همینجا هم خدمت پرویر که کردم. اونجا دادم در توریستان پرویر کردم. هوی های. من حاضر اکسرس کرده پتین کردم میتونم. برادر خوب و بهترش سرحد رفته بیره. همی یک فیمیس هم پرستیم. همی یک همی روسا. همی پرویر که کرد. گفت که برو باید داشته بیو کن گفت. حاضر میرای میخواپانتونان به دپارتاسی کردن شما ممکنه. انا وازراشن نرود نگیرم را اون پاسپورت نو کنی و با من پاسپورتم برام را فرق ندارد بو خیل کردن میشه. پاسپورتتون اگر کشتوی فالشیوی نداشته باشه هم خیلی روی نه پاسپورتم نه همه یک برو اومدم و کم خش با پاسپورت نه یگان هیچی لازم نیست. معلش خب رحمتی کنم. الو. السلام علیکم. و علیکم السلام. اکام برکه یاوید چند روزی تلفن کردم. تلفن تون کشتگی بود. ما سانت پترزبورگ تلفن کردیم شما باشه. یک برادر وای نمیدانست 5000 فالشیوی بود از آمریکا پلیسی کا ماشینی وای کردی. و 411,000 همون پول گذراندن نکا بود. خیلی بچه ها همه پول پرافتگی 5,000 فالشیوی نیو اکو تا دیده می برایم افتاست ماجی بید فالشیوی افتاست یکم اما بچه خجالتان ده این زیکر کار میشه هیچی گاب نمیشه 5,000 هیچی نمیشه اشتراک میکنن جواب میکنن فالشیوی باشن. خوب وقت سوال خدا ما سوید نکدیم رجیستراسی کردم با نیکی چک گذراندگی 4,000 ما حاضر رجیستراسی رفته فیمیست بعد از وای عادق رفته کنیم نگاه کنه حاضر فرمان نو کتی
926 ба фикрам буд ё 936 ё 926 точно да хотирам нест фармони МВД кати приказ кати ҳамун патента пулаша месупурад ҳамун регистратсиятон давом додаам мегирад ва ягон рафта алиш намекунад дигар ҳозир регистратсияме бале ҳозир делит кардан дар кор наме не ҳозир не ман ҳозир як тетиза насфаҳмам ҳозир ман соҳиби хона ки регистратсия касем мисол ман хони зиндагӣ бародари азиз ин дафъа равед худашон мегӯянд ки пули патента супурд тамом то каяки супурӣ ҳамон қадар пули ваят давом меёбад регистратсия вақте ки ҷо таълиш мекунӣ мегӯям бояд перерегистратсия мекунӣ нав буромад 24 ноябр буромад 12 декабр публиковат карда нав ҳолик вай карда истодаам истифода бурда истодаам машаллоҳ ҷудоям нафс раҳматҳои калом ҳозир чеки пурӣ мадоам бале хуб раҳмат маҳалаш хуб саломат бошед раҳмат илтимос бародарон хоҳарон нақл накунед ҳамин саволате нақлаш дар кор не фақат ҳамин саволашате тамом ҳам вақти худатона намегиред ҳам вақти акси дигар намегиред баъд чӣ алло салому алайкум ва алайкум ассалом бахтовар чӣ шумо ташаккур бахтовар я савол доштам ҳамин беларусь пересекация мешавад рафта омада не намешавад куҷо рафта мумкин молдавия рафта биёед молдавия бале ереван чӣ равед куҷое ки ҳамин кисатон ба шумо позволят мекунад онҷо рафта омадан гиред ереван камтар арзонтар куҷое ки хоҳед фарқ надорад куҷое ки хоҳед рафта запрет намедам регистрация зашем ягон кас аҳамият наметиҳад майдаш ташаккур алло лабай ассалому алайкум ака бахтовар ва алайкум ассалом калом шавед акадо як савол дорам бошад ман 2 сол пеш короче мана қабидам бурда будана бел хай короче нав фаҳмидем би замон ҳуй шида буда фаҳмиди ака хай алаво гуфтан ки граница бигзарен برن через Беларусь برن прямой нешава برن не чиқар мешава любой ҷо ки ти хоҳед рафтан гирем охи хали прямой برای документини наметони охи прямой шумо асос надоред барои документ кардан граница бигзари баъд миёй мекунӣ бале граница рафта биёед мешавад фақат беларусия наравед равед ереван равед дигар ҷои дигар равед ереван равед молдовия равед куҷое ки равед не ки беларусия наравед фаҳмо акаҷон раҳмати калон хай майли худоистон май ин хеле шуда истодааст ки пропущению занг гудок намепиҳад ба ман лабай салому алайкум ва алайкум ассалом акай бахтовар салому алайкум ами я савол дорам бошад ман дами чӣ мегӯянд амиҷа як зана қати регистратсия кардагиам ЗАГС кардагиам ӯ дар дигар шаҳра ман худам дар дигар шаҳр бояд чӣ кунем мисол дар чӣ падават меганаш РВП
РВП ҳо. ВНЖ ҳар дуятон дар як ҷо регистратсия боша, ҳамонҷа баба мере падавад мекунед. Дигар шаҳрда мо дар ин ҷое ки хидм будам, ана инҷа ЗАГС кардем. ЗАГС ҳамаш якчия ё чӣ мегӯянд, як фарқ надорад. ЗАГС дар меша ҳамаш. любой ҷои ҷаҳон, любой точки Россия кунед, ҳамон ЗАГС як ЗАГС. ҳамон Баъд ҳамон шаҳри ҳамон бурам, агар не дар як ҷо бош. бале. Майли ҳазор омад. Майли худоистон кун. Алло. Алло. Бародарҷон, баланд дар телефон гап занед, овозотон паст. Салом алейкум бародар. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Акаҷон, як чиза пурсем, гуфтем навами номрото гирифтем, гуфтем як чиза пурсем, мо ҳами бачаҳои тез пурсед бародар, ки заряди телефоно мемуравозе. ана ҳами я бачаи мо омадаги як гузаштааст. Да прописка спорда мегам виза маҳкама чанд харидига мондаги ҳами чӣ бифаҳмем ака. тариқи ягон посредник фаҳмида метавонед, ФМС рафта фаҳмида метавонед, оне ки ФМС-ро қапан агар депортатсия мекунад. Депортатсия бародар дар Тоҷикистон, депортатсияш ҳуйши. Кай будин? Соли кай буд? Кай буд депортатсия? Чанд сол пеш. Точно кай буд? Точно шай. Ду сол пеш буда, 2 сол 3 сол пеш буда, 3 сол пеш. бародарҷон, депортатсия тариқи суд карда мешавад, ҳамхелӣ кардаги будам. гӯш кӯ бародарҷон, ҳамин номерои ма дар WhatsApp ҳаст, ҳамин WhatsApp дар нависе. WhatsApp дар нависе ё алоқа мекунем. як сола шудагӣ нестан, чанд қа ки пули патен меспурӣ, ҳамон қадар истодан мегирӣ. як бор мекунӣ, агар ҷотона иваз кунӣ, агар бо иваз мекунӣ. Не. Саломат боши, акаҷон, худо нигаҳбонат боша. Я ҳамин одам хеле занг зад, бечорам буда, ҷавоб медоде. Алло. Алло. Алло, ассалому алейкум, акай Бахтовар. Ва алейкум ассалом. Ака, мен як савол доштам. 28 декабрда, то есть келин мо 9 январда 2 моҳ меша барои РВП спурдан, 28 декабрда омадам проверка хонада. Но ҳами магазин буромадаги буд. Действительно ҳами хонада зиндагӣ мекунам, буромадаги буд. Камро одобрит мекарда бошанд, чихе бошад, не то. Ман ҳичи нафаҳмидам. Вай омадан проверка омадан, дар ҳаминҷа зиндагӣ мекунаду берун буромадагӣ буд. Ман нафаҳмидам ки чӣ гуфтед шумо. Магазин рафтаги буданд, барои соли нав тайёрӣ диста буданд. Ман рафтам. Саволатон чия? Саволатон дар чӣ? Саволам ҳамон омадан проверка кардан, наёфтан, ҳамон отказ намекарда бошанд. Агар ягон кас подтвердид карда боша, агар отказ намекунам. Агар подтвердид накарда боша, ҳичи. Ва кун маънои ин, ман намедонам ки мақсади шумо нафаҳмидам. Не ки вақте ки шумо дар ягон ҷо регистратсия доред, маънои онро надорад ки шабу саҳар бояд дар ҳамонҷа бошед, ҳамонҷа набуроед. агар ду бор се бор омода бошанду гуфта бошанд ки кани ин одам биёяд назди мо, ҳеҷ кор намекунад. 60 рӯз мешад, даҳум дамо талон дорем, уже подача барои штамп метем. ҳеҷ кор намекунад иншалло. Просто рафта объяснитини мумкин гиран, равед гап занед, пешшон равед гап занед. Объяснитини мо гирифтам, равед хоноя сурат гирифтам, пушокоша сурат гирифтам. аз шу дохил пушокоша сурат гирифта бошанд, халос. Шуд, тамом. Алло.
Салом алейкум, акай Бахтиёр. Ва алейкум асsalom. Ачи очира расидакта, а? Акай худа ба фирм ба Путина усунтарай. Хела занг мезани, фақат як каса мебардонам ки ту занг мезани. Мефаҳмам хта. Ана раҳмат аз чишмамонро ба назар гирифте. Саволи ман ҳамин кӯтоҳметӣ мебурам даҷа мефаҳмам ки мардум бисёр интизорам. Якум савол ҳамин ки вақте ки ҳозир 2-3 сол мешавад дар ин масъала даем, агар рафту патент тиёр мешавад, бояд ки Иркутск рафтанамон дар кор. Чӣ бояд кар? Бояд оҷа аз сари нав патент кунем мешавад? Ба ҳазур мере переоформим мекунед патента. Мақсад ягон граница ёки Тоҷикистон рафтан одан шарт нест? Не. Барои чӣ агар прописка мисол ҳозир патент спорида гирем дига прописка определить накунад? Накунед, вақте ки Иркутск меред, дар онҷо регистратсияи нав мекунед охир. Не, агар рафтан наравам, агар дар ҳамҷа бози пропискам чорпануҳо ҳастад. Агар патента платит кардан гирем бай намекунед? Мешавам патентатонро платит, фақат дар пушти патент кунед. Абад чанд қадар ки патента платит кардем, қадар регистрация определение намехед? Бале. Алло, нигаҳбони чо ба Бале, худо ҳафизтон. Хайр, 2-3 савол дига бошад, марҳамат занг занед бародаро, ҷавоб медиҳам. Заряд телефон мам зарядаш тамом мешавад. Хеле умедворам ки имрӯз хеле ягон чиз барои худ баҳра гирифтед. Ҳамин дароед тамошо кунед, ҳеҷ гапе нест, че мехелин разбор пазбору просто одноклассники, двухклассники ютубу ким киёе тамошо кардан. Дароед барои худатон, барои фоидаи худатон, барои ояндаи худатон дар намемонед дар ягон ҷо меред. Ҳамин гапҳои гуфтагӣ мана мисол дар гӯшатон ҳалқа карда монед, дар кор мешавад. Барои худи шумо дар кор мешавад. Иншаалло ки барои шумо дар кор шуд, дар ягон чуқуриё нағалтед. Иншаалло ки ҳамун савоба манам мегирам, дар ҳаққи манам кам дуо кунед ки бо касал шудем. Алло. Ва алейкум ассалом. Бошад. Гап зане. Ами оилаи ман аз Тоҷикистон омадагӣ дар премиер рафтем патентша спордем. Вақте ки ҳамаи нои спордем, дар вақте Тоҷикистон роиш кардан, фамилияи худиша буд. Ав тараф омада фамилияи маро бигирифт, омад везиш ба фамилияи худиш маҳкам буд. Вақте ки омад дар иҷа фамилияи кӯнагиш бур омад. Амура фамилияи ҳозираша маҳкаме карда бошам. Ва аллакай маҳкам аст. Бур омада бошад, дани метиҳанд маҳкаму ба ҳар ҳол эҳтиёт шуда гарда ки мегирам маҳкам мекунам худи оилатонам. Фамилияи ҳозираша маҳкам ҳар надорад. Шумо ман шумода фамилияи ҳозирашам уже онҷа менависанд, агар ба қабл ғалтида бошад менависанд ки ихели буд, ихели кар гуфта номушад. Ягон ман худам гражданин Россияам, ягон кор карда намешавам через суд недонам. Мешавад албатта. Через суд мешавад, через давода карда мешавад, не ки аллакай ин оилатон нарушение кард. Незаконное пересечение государственной границы гуфтани як закон ҳаст 322. 322 қисми 2 мезананд. Эҳтиёт шавад. Маълаш. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака ҳамин як чиз пурсам майла? Боша. қариби 3 сол мешавад, ягон ҳуҷҷат надорам. Ҳамин хона равам зафет намонад, не? Аку ин кора фол дида намешавад бародар. Ба ҳар ҳол метавонед ба ҳазур равед. Вай агар шумо запрет монанд, агар вай ба рафтану нарафтани шумо дахл надорад, мегиранд запрет мемонад. Халас. Раҳмат калом. Майли, худо ҳафизтон. Алло. Алло, салом алейкум аз Бахтиёр. Ва алейкум ассалом. Акаён, ман савол кардам. Ами ина патентон қимат шуда ба ҷумла. Ами реквизитош алиш меша ё не? Не, намеша. Намеша? Не, бародар. Маълаш. Чи прописка айбай рафта ё не? Айбай нарафта. Ҳамун якта прописка мекунед ки дар база бошад, дигар ҳамун
пули патента супоридан мегирад, муҳлати будубошти шумо дароз шудан мегирад. ин ҳозир ма акбахтовар то 15 прописка дорам, пули патент бояд баъд 15 супорам, прописка накунам меша? Патенти шумо пушташ чанд навистагӣ аст? Дар пушти патент дата выдачи 15 меспоред, то ин 15 мерава бо ам хеле супоридан ангирад. фаҳмо. Яки бахтовар. Лаба. Амин нашоти аму натриски мусафед гуфта будум коини падару. На сам дели набудай, на харфакиш будай, на ухалис набудай. Ҳа якта навис, якта нав кунам тамом. Нав кунам тамом. Майра раҳмат ака. Соз неки, як компания як ҷошинед, як номери яктатона мебардорам, ҳама каса ҳамон телефон кати якбора саволотона тед, хубтар меша фикр мекунам. Лабай. Ассалому алайкум акай бахтовар. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Ака як савол буд, масъалае ки ҳамон депорт шудаги ҳастан гувачаҳо. Хай. ҳамонҳоро аз куҷо фаҳмем депортшон шудаги аст ё нашудаги аст? Тариқи нигоҳ кунед бародар, тариқи суд 5 сола мешавад депорт. Вақте ки шумо депорт кардан, аз ҳамон рӯзе ки депорт кардан 5 моҳу 5 солу 10 рӯз монеду хеста омадан гиред. Як язнам ягон суд нашудаги ай, просто паспортшам дидум ягон печат нест ай, просто депорт гуфтагианда ҳамон значит ягон сайт дидан мумкин нестам, бо ягон сайт муайян ҳама вақт дуруст нишон метиҳад сайт бародар. Дар Тоҷикистон баъзе нуқтаҳое ҳастанд ки маслиҳати муҳоҷир аст, авайҳода бовар кардан мумкин аст? Инҷа дар куҷам дидум ман ростига бародарҷон намедонам, хеле як бори аввал фаҳмида истодам. Ман охирон бор дар Тоҷикистон будагӣ хеле гапҳо набуд. Масъалаи ҳамон шаҳрвандӣ гирифтанда акай бахтовар, ман падарам дар Красноярский край шаҳрвандӣ дорам. Баъд аз он оиламам падару модараш Красноярский крайда ва ӯям дар ҳамонҷо истиқомат мекунад, шаҳрвандӣ дорам. ҳамин масъалаи ҳуҷҷатнигариҳош ман барои ҳуҷҷат гирифтан чӣ қадар вақт манда ҳуҷҷат метиҳанд, шаҳрвандии Русия метиҳанд? Агар ҳамроҳи оилам равам, чӣ қадар вақт ман сарф мекунам? Аз 8 моҳ то 1 сола. Аз 8 моҳ то 1 сола? Ҳам хеле меравад. Ҳозир нигоҳ кунед ки 1 моҳ даводав мекунед ба ВНЖ меспоред, ВНЖ мегиред, сразу шаҳрвандӣ ба меспоред, то 4 моҳи дига мегузарад, 4 моҳ ВНЖ, 8 моҳ, 1 моҳи дига кати 9 гоҳ присяга қабул мекунед, паспорт мекунед, ин тараф 9 моҳ, 12 моҳ хеле мешавад. фаҳмид, ташаккури зиёд ака. Майла, шумо метавонед ки ҳаминҷа худ ҷое ки зист мекунед, ҳаминҷа ҳам метавонед ки шаҳрвандӣ гиред. Шарт нест ки хестакӣ муҷо равед. Аз Тоҷикистон намешавад? Не, аз Тоҷикистон не. Мисол падари шумо дар Краснодарский край мисол прописка доранд, шумо дар Москва зиндагӣ мекунед, метавонед ки аз Москва гиред. Фаҳмо. Майла, хуб, ташаккур. Лабай. Алло. Лабай. Алло, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Мардор бахтовар. Бале, гап. Патент аз якум қимат шидага? Бале. Якум моҳ. Бале. Ана ман рӯзи 31 споридагӣ нархи пешина қади. 31 дата выдачи шумо кай? Дата выдачи патента? 9 число. 9 число, моҳи январ 9 число меспоред. Не, ман барои продлени ман споридагӣ 31 ман споридагам патента суша. Охи нафаҳмидам ман. Продлени чӣ? Алло. Алло, баба. Продлени ман регистратсияам ба дига сабаб вай кадаги продлит кадаги будум. Ана суми патента споридам. Нархи пешина рӯзи 31 споридагам тоғрия ёки? Бародар, пушти патент чӣ навистагӣ ҳозир?
9 январ шумо бояд ки пули патентатона 5900 сум супоред. Тамом. 9 январ ки омад супоред, 8 9 супоред. Майнаш бародарон, ҳам хеле ки мисол заряди телефонам ҳам тамом шуда истодааст, ҳам хеле мегӯям барои ҳамин як чиза фаҳмед ба дигарон ҳам расонед. ин мисол савобаш ҳам шумо мегиред, ҳам ҳамун бечора як ҷоба намеғалтад. Барои худнишонтӣ не, барои ягон чиз не, нияти покатӣ фақат. Ҳамин гирифтед, як чиза фаҳмидед, дар кор мешавад барои худатон, ҳамин да як ҷо дар намемонед, да як ҷои дигар мисол ягон мушкилӣ ба намеғалтед. Барои ҳамин ман чизе ки мекунам, иншаалло ки аз барои худо аст, ман аз шумо ягон чиз талаб намекунам. Ман мехоҳам ки ҳамин каму беш, ҳамин аз чизе ки ман аз дастам мебиёяд, ҳамон қадар ба шумо мехоҳам ки кӯмак расонам. Тамом ҳамин кӯмакҳои ман ягон мисол вай ягон хеле маънии махфӣ, чихе ки баъзеҳо мегӯянд, маънии махфӣ вай надорад, бад надорад. Всего лишь юридическая консультация, бесплатная юридическая консультация. Ман пеш аз хотима бахшидан бародарон ба шумо ҳар яки шумо маъзарат мехоҳам ки мисол ман кам хеле дастрас нестам, кам чӣ мекунам, ҳозир як кори дига гузаштагиам кор карда истодам. ҳамин рӯзам ҳам хеле давида омадам, ҳатто ҳамин жимпирама кашида мисол як переодеватсия накардам ки тезтар биромуд, мардум хобаш набарад, мардуме ки аз дур наздик занг мезанад бо вақти Москав. як чизро мегузарам, боз мегӯям бародарон, барои мустаҳкам шудан, барои оянда сохтан, мо ҳатман ва ҳатман худи мо бошем ё ба фарзандомо бошад, якта забон, якта ҳунар омӯзоёнданро барои худ фарз бинед. бародаро, бисёр азоб кашидем, мо бисёр аз пастию баландиҳо гузаштем. раҳм барои худатон кунед, раҳм барои фарзандони худатон кунед. илтимос мекунам, хоҳиш мекунам. якта ҳунар ҳамин русия омаданӣ ҳаст. марҳамат, нури дида тоҷи сар. забон омӯзад. вақти мактабхони омӯхтани забон ягон чиза намегирад, хусусан забони русия. ҳама чизеҳо мо қариб ки русия аст, дар телевизор русия аст, ҳама чиз русия аст, документомо русия аст, ҳама чиз русия аст. бародаро, ҳамин русия омадан мехоҳед, забон омӯзед, ҳеҷ набошад устои мусаргир, сартарошамон сартарош шавед, устои телефон, устои мошин шавед бародаро, шавед. мо ягон вақт борбардорию, кӯчаровию, туалет тозакунӣ кати ҳеҷ наорти пас мебинанд. раҳм барои худ кунед, раҳм барои фарзандони худ кунед ки ҳамонҳо бояд, шумо ки нашудед, ақаллан дастгирӣ кунед ки ҳамон хонад, як сол хонад, як сол хонаду як соли дига вай кунад, илм омӯзад, то есть ҳунар омӯзад. худоҷон, лозим нест дар пушти ин қадар 5 солу 10 сол рафта пушти парта шишта хондан лозим нест бародаро. ман як қиссае нақл мекунам, хотима мебахшем. вақте ки ман синфи 10 хондагӣ будам, 10 тамом кардаму тобистон, ҳамун таътили тобистона Москав омадам. як рафиқи падари ман буд, як коллеҷ буд. коллеҷ акун дар ёдам нест чӣ коллеҷ буд. коллеҷе ки муҳандис не, устои мошин тайёр мекард. баъд устои мошин тайёр мекард, условияш ҳам хеле буд ки баъди синфи 9 мегиранд, 3 сол мехонӣ, 4 сол дар заводи Мерседес дар Германия рафта мисол таҷриба омӯзӣ мекунӣ. ба ман падарам гуфта буданд ки бачаам, хон, биё ҳамҷа хон, ҳунар омӯз, дар ягон ҷо дар намемонӣ, дар ягон ҷо ту ягон ҳамавақт ҳунарат ҳаст, темболи Мерседес соз мекунӣ. ту мисол дастатам сиёҳ бошадам ки ҳамавақт нонат ба рӯған ҳаст. хон гуфта будам, образ нагуфта истодам, лекин нахондам. ман дига ҳама ҳавои ҳаваси кӯдакӣ буд. калон шавӣ, чӣ мешӣ, калон шава, ман раис мешавам. намедонам ки раис ки асту, раис чӣ асту, чӣ ко карда раис шудан дар кор. калон шавам, раис мешавам, ҳамун ман дастама сиёҳ намекунам гуфта. ҳамин қадар азобе кашидам, ҳамин қадар ку саром хам шуд аз пишти падарам гапашона нагирифтам. ҳам хеле моменто буд ки всего лишь 3 сол ман коллеҷ мехондам, бояд 1 сол рафта таҷриба омӯзӣ аз шоти ҳамун коллеҷ дар Олмон мегузаштам.
аку фикр кунед ки якта равғани мошини мерседеса мошинои наве ки ҳамун класси д гӯем иваз мекунед равғанашро 25,000 руси меистад. Якта алиш кардани равғани мерседес 25,000 руси меистад ки баъзеҳо 25,000 ойлик мегиранд. аку шумо ёбеду гиред. инам хеле барои ҳамин ягон раҳм накунед, барои фарзандони худатон раҳм накунед. ҳамин задаам хондан бошад зада хононед. ман аз таҷрибаи худам мегӯям, вақте ки кӯдак будам саркашӣ ки мекардам падарам мана мезадам, боли сарам меистодам, ман китоби русӣ мехондам ё ягон чиз тайёр мекардам, ҳамин хато мекардам, так якта каллада мезадам. барои мун раҳм кардан дар кор не, меҳрубонии шумо да ягон чиз кор намебиёд. меҳрубонии шумо заҳр додан ба ҳамун кӯдак мешавад. заҳр метед шумо, ҳамун қадар азобе мекашад. боз болои ҳамин меҳрубонитон бо азобоша фаҳмида, боз шумо азоби шумо дучанд мешавад. барои мун раҳм барои худ кунед, барои кӯдакотон кунед. ҳатман забон кати як чизро, як ҳунарро ёд кунед ки омада дар ин ҷо кӯчаробӣ, мисол полшӯӣ, туалетшӯӣ, дегу табақшӯӣ накунад. ҳатто ҳамун духтарое ки ҳастанд чӣ дӯзандагӣ мекунанд, ремонт одежди ҳаст, бисёр пули хуб кор мекунанд. ремонт одежди дароед кор кунед. бисёр ҳеҷ не як замок алиш мекунад 250 сум, 5 та замок уже 1000 чанд сум ҳаст ҳамин рӯз. як поёни поча, як буруки шими мардоя калта мекунанд 200 сум то 500 сум, 600 сум ҳам мегиранд. ҳамин 1 минут хай вай коре нест, 5 минут баъд мекунанд. ҳамин пул аст, ҳамин ҳунар аст. бисёр чиза талаб намекунад. баъд мардуми мо барои чӣ тарсуанд? барои он ки аз худашон боварӣ надоранд. фикр мекунанд ки ҳамин одамое ки ҳамин корро мекунанд ва ё беҳтар ҳастанд аз инҳо. худованд ба ҳамаи шумо ақл додааст, фақат фурос ҳамон ақла кор фармудан дар кор, халос. бефоида нашинед, дар интернет нашинед, умратона тамом мекунед. дар ҳисоби миёна одамо 75 сол умр мединанд. аз 75 сол бо ҳисоби миёна 25 сол одам хоб мекардааст. 25 соли умраша хоб мекардааст. анаку фикр кунед ки ҳар рӯз 8 соати дигар интернет шинед, агар бачаҳо ҳастанд ки соат круглосуточно мешинанд, 8 соат шинед, агар 25 сола умратона дар хоб мегузаронед, 25 солаша дар интернет, 25 сол умр медидед ки тамом. ҳамон қадар умр медидед. бархези хоб ки солҳо мебояд хуфт гуфтааст шоир. боқӣ дар амони худо бошед. гап бисёр шуд. худо ҳифзатон кунад. худо насиб карда бошад рӯзи ҷумъа ҳаракат мекунам ки иншааллоҳ ба хидмати ҳамватанонам бошам. худо ҳифзатон кунад. паноҳтон ба худо.